Salom do'stoni aziz. Salom do'stoni aziz. Chig'ili ki mebine inami мотори пылесосай. Ana ama як чира фаҳмонданем вақте ки шумо шотка алиш мекунед, ана вақте ки шотка алиш мекунед, ҳамиҷора дар кор нест ки шудан. Ана хубиш чи ина ҳамиҷора мекушоӣ, ҳами асини мад мекунӣ, ҳамиҷа шоткара бо ариват мекунед. Ина шоткаш мешавад. Нема шоткаша. Ина шоткаш инаиш паҳмай уж бо қапшна халта. Немайда тарак. Неке ҳардуш не имеет значения, короче, ҳардуш туғри мегиранд. Барабад титпит накне, ҳамара титпит накне, вам хе гирен хтон амҷак шуда сос кунед. Зинда бошед.